дар шаҳри Москва фурудгоҳи байналмилалии Домодедово ва хазинаи чиптафурӯшии номери 88 где-то 5500 сомона дар бар мегирад. То кӯдакони синни 3 сола ҳуҷҷати тиббӣ пешниҳод намекунанд. ғайри ҳамун ҷоҳо шумо а ягон ҷои дига билет нахарем. ширкати дорвории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. аз номи юристиҷа муроҷиат кун скидка мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. видеои имрӯзаи мо тааллуқ дорад ба барномаи динангимон, яъне ки мо дирӯз як видео кардем оиди бесабти ном ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадани шаҳрвандои тоҷик. мо дар ӯ видео қайд кардем чӣ тавр аз иҷа пас шаҳрвандо ба Тоҷикистон омадан метавонанд ва боз гуфтем ки аз куҷо метавонанд озодона чипта харидорӣ кунанд ва дар видеои имрӯза мо оиди нарху навош ба шумо камтар маълумот мерасонем. видеоро бо диққат то охирша тамошо кунем бародарони азиз. агар касе ки дар бораи чӣ тавр озодона харидорӣ кардани чиптаҳо маълумот доштан бихоҳад, силкаи барномаи пештарара дар комментария закрепид мекунам. бидроин тамошо кунед. дар уҷа ма гуфтагием ки аз куҷоҳо парвоз мешавад, номерои телефоншона гуфтагием ва аз кадом аэропортҳо, аз кадом касса шумо метавонед бирен чиптаҳотона харидорӣ кунед. дар видеои пештара ҳамаша гуфтагием, комментарияда нигоҳ кунед, аму видеода ҳамаш ҳастад. ва оиди чипта харидорӣ кардан, бародарони азиз, дар иҷа мо гуфтем ки директори агентии авиатсияи ҳавопаймоии ҷумҳурии Тоҷикистон қайд кардагияй боз ки чипта дар ин рейсҳо 395 еврора дар бар мегирад. яъне ки аз фурудгоҳҳои аз шаҳрҳое ки мо номбар кардем, шумо аз ҳамон ҷоҳо чиптаҳои хитона метавонем бо нархи 395 евро харидорӣ кунем. 395 еврош ба пули сомонӣ, ба пули тоҷикӣ агар бигирем, где-то 5500 сомона дар бар мегирад. ва боз дар комментарияҳо ма хондам, бисёриҳо савол доданд ки оё дар иҷа справкаи тиббӣ лозим ҳаст ё ин ки не. албатта бародаро, лозим ҳастай, гарчанде ки шумо озодона мерен чипта харидорӣ мекунен посолстварам нарен, агар шумо бояд ҳатман анамун ҳуҷҷати тиббира, яъне ки справкаи тиббӣ дошта бошем барои беморӣ дар вуҷудтон бидан ё ки набиданаш. ва агар як чизи дигаро ногуфта намонад ки дар ҳолати парвоз, мисол мегирем, агар шумо чипта харидорӣ мекунен ва пеш аз парвозтон дар аэропорт мисол мазаи шумо мегиреза, яъне ки тасптон баланд мешавад, дигар чизҳо, бемор мешен, дар ин ҳолат ҳам ба дохили ҳавопаймо роҳ наметиҳад ин гуна шахсиятҳоеро ки таъби баланд доранд, яъне ки температурашон баланда ё ки анамун ҳуҷҷати тиббишон ягон нуқсон дорад ки ба ҳамин беморӣ алоқамандӣ дорад. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. ин духтури дандон бародари тоҷикай, айном юристиҷа муроҷиат кун скидкат мекунад. ва боз директори агентии авиатсияи ҷумҳурии Тоҷикистон қайд кардагияе ки ғайри ҳамин ҷойҳое ки пешкаш кардагиянд, яъне ҷойҳое ки мо дар видеои пештара гуфтем ки шумо аз ҳамун ҷоҳо метавонед чипта харидорӣ кунед, ғайри ҳамун ҷоҳо шумо а ягон ҷои дига билет нахарен, чунки аз ҷои дигар агар бихарен ӯ билетон ба кор намеояд, шояд ки фиребтон кунанд. ва дар вақте ки агар шумо аз дигар ҷо нофаҳмида чипта харидорӣ мекунену меоен дар ҳолати парвоз кардан вориди самолёт шиданӣ бошен, дар ин ҳолат шумо роҳ дода намешавед. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам бародарони азиз, видеои пештараро тамошо кунем. мо дар уҷа ҳамаша гуфтагием ки аз ки ҷоҳо, аз кадом фурудгоҳҳо чиптаҳои хитона харидорӣ кардан метавонен ва бисёри шаҳрвандои тоҷик дар Москва қарор дорад. дар ин видео як бори дига агар такрорам шавад ба ҳамун шахсиятҳое ки дар Москва қарор доранд мегем бародарони азиз ки дар шаҳри Москва фурудгоҳи байналмилалии Домодедово ва хазинаи чиптафурӯшии номери 88
яъне ки хазинаи чиптафурӯшии номери 88 мерен шумо аз ҳамиҷа метонед билетона бо нархи 395 евро бихарен барои ба тоҷикистон омадан бе посолства бе ягон монеа ва боз ғайри ин хазина дар ҳамон фурудгоҳи Домодедово хазинаи чиптафурӯшии рақами 40 яъне ки хазинаи 40 ва 88 дар шаҳри Москва фурудгоҳи Домодедово ба шумо чипта пешниҳод кардагие метонен озодона аз ҳамунҷа харидорӣ кунен ва дар ҳолате ки агар мабодо ягон кас ба шумо чиптаҳоро бо нархи қиматтар пешниҳод куна мисол аз 395 евро зиёд пешкаштон ки бигардона шумо метонен дарҳол ба намун директори агентии авиатсияи ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кунен ки билета қимат фурӯхтесай мақсад кассаи 88 ё ки кассаи 40 ё ки дигар ҷойҳое ки мо дар видеои пештара номбар кардагем метонен сразу сари вақт муроҷиат кунен оиди ҳама ҳолатҳо бохабар кунен чунки дар уҷа директор қайд кардагие боз ки агар дар ҳамин ҳолатҳо ягон нафар гирифтор шава сари вақт муроҷиат кунен мо ин чиза пешгирӣ мекунем ва намемонем ки аз ин нарх яъне аз 395 евро чиптара зиёд ба шаҳрвандо фурӯшанд ва тамошобинони азиз ҳар чизеро ки ҳозир мо дар ҳамиҷа қайд кардем дар ҳамин навор ва дар навори динангӣ қайд кардем ӯ фаҳмондагиҳои мо танҳо аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистона дар назар аст омаданаш яъне ки ҳар чизеро мо фаҳмондем бо фикр накунен баъзеҳот ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон низ шумо метонен озод билет бихарен ба Россия бирен танҳо аз Федератсияи Россия ҳамин гуна осонии баҳри муҳоҷирон пешниҳод кардагиянд ки ҳар касе мехоҳад бе сабти ном карда бе посолства рафта аз ҳамон ҷойҳое ки қайд кардагиян номбар кардагиян аз ҳамон ҷойҳо чиптаҳои худшона бихаранд ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол дода шаванд ва ҳуҷҷати тиббитона фаромӯш накунанд ки ин чизи зарурие ва боз як чиз дигара хотиррасон мекунам ки агар ҳуҷҷати тиббитона шумо мисол пеш аз парвозтон 5 рӯз ё 6 рӯз пеш гирифтагӣ бошен аллакай вай ба кор намеоя ҳисоб намехӯра на камтар аз 72 ё ки 96 соат зиёд боша агар ки аз ҳамин 96 соат ё аз 72 соат зиёд шидагӣ боша ҳуҷҷаттон дар дастон истоданаш аллакай вай бекор мешава ву ҳисоб намехӯра дар вақти парвоз кардантон ва боз ногуфта намона ки то кӯдакони синни 3 сола ҳуҷҷати тиббӣ пешниҳод намекунанд яъне ки кӯдакҳои то 3 сола ҳастанд ба вайҳо ҳуҷҷати тиббӣ барои ҳамин беморӣ лозим намешавад боз як чизи дигара қайд кардан мумкин аст дар ин бора ки бисёриҳо савол метиҳанд оё аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон меоӣ баъдан карантин мекунанд ё ки намекунанд ҳамин ҳуҷҷати тиббӣ справкаи тиббие ки шумо пеш аз парвозтон мегирен ана ҳамин зарур мешава барои дар ҷумҳурии Тоҷикистон шуморо оё карантин мекунанд ё ин ки не мисол шумо ҳуҷҷати тиббӣ мегирен яъне ки ҳуҷҷати тиббӣ ба шумо метиҳанд шумо бемор нестен мисол организми шумо тоза дар ин ҳолат роҳхат меёбем барои парвоз кардан ва шумо агар озодона ки дар ҳамун самолёт шен парвоз карда омаден дар аэропорти ҷумҳурии Тоҷикистон дар аэропорти шаҳри Душанбе ягон монеагӣ дучор намешава шуморо карантин намекунанд агар ки мисол мешава ки дар ҳуҷҷати анаму тиббира ҳуҷҷата гирифтагӣ набошиву вақти омаданада таъби баланд надошта бошӣ мақсад температураи баланд надошта бошӣ метавонӣ вориди самолёт шавӣ лекин дар аэропорти ҷумҳурии Тоҷикистон тест меспорӣ агар дар тест споридагӣ бемор ки биромадӣ аз ҳамун аэропорт равонат мекунанд ба карантин ва бародарони азиз узри зиёд мепурсам агар ягон сухани мо такрорӣ омадагӣ бошад чунки бисёри нафарҳо мумкин навори динангии моро дидагӣ набошанд аз ҳамин сабаб дар ин мавзӯъ фикр мекунам ки то навори пештараро тамошо кардагӣ набошен инро хуб намефаҳмем ба ҳамин хотир ҳар касе ки дидагӣ набошад дар омада видеои динангӣ моро тамошо кунед ва як чизи дигарам мегӯем ки ҳамун ҷойҳо шаҳрҳое ки парвозҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар шидагиаст шаҳри Москва, Санкт-Петербург, Казан, Уфа, Краснодар, Екатеринбург, Красноярск, Иркутск, Новосибирск, Сургут ана ҳамин шаҳрҳо мешава дар видеои пештара мо адресҳоша гуфтагием ки аз кадом фурудгоҳҳош ё ки рақамҳои телефонҳошам
пешкаш кардагем ва ногуфта намона ки ин парвозҳо танҳо бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air ба анҷом расонида мешаванд. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ҳамин буд хабари имрӯзаи мо оиди нарху навои парвозҳое ки муқаррар шидан озодона ба ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол дода мешаванд шаҳрвандон, ҳамаша ба шумо фаҳмондем. Агар ягон саволи дигар бошад, дар Instagram саволҳои худтонро равон кунед. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.